давоми боби 31. ҳамин шуду хурсанқул ба пурсиши падараш имконияти посух доданро наёфт. ӯ чолакона ба офтобхоҳои софилин об пур карда бурда назди меҳмон мондан гирифт. Қарақулбой ҳам офтобае дар даст ҳамроҳи меҳмон барои вузӯ рафт. баъди адои намоз ҷойнамозҳоро ҷамъ карданд. соҳибхонагон ва ҳамхидматгорон гирдогирди меҳмонхона кӯпачаҳо устурданд. дар байна дастархон паҳн карда шуд нонҳои тобагӣ. лақайҳо то солҳои наздик дар тобаҳо нон мепухтанд. кулчаҳои ҳархела, қаламаву таҳмол, мағзу мавиз, қанду қандалот дастархонро зеб медод. ин мардум одате доранд, ки дар наҳор хусусан худоҳоро бо гӯшти яхини гӯсфандӣ зиёфат медиҳанд. рӯи дастархон дар чанд табақ гӯшти обҷӯши бирён гузошта шуд. меҳмонон аз гӯшт ва дигар маводи рӯи дастархон тановул мекарданд. пиёлаҳои чой ба гардиш омаданд. Қарақулбой иштиҳо надошт. вай ягон пораҳои гӯштро бадаҳон меандохт. хаёл менамуд аслан дар тарси он буд, ки агар бачаҳо кундаи ҷувоз оварда бошанд, пайи чӣ гина дар замин мемонад. мулоамониҳо аз пайи он расида меоянд. ӯро дузду муттаҳам гуфта даштномаҳои қабеҳ медиҳанд. обрӯяшро назди меҳмонон, хусусан дар пеши худоёш мерезонанд. як кори шармандагӣ мешавад. аз ин кирдораш сахт пушаймон шуда буд Қарақулбой ва дар дил афсӯси надомат мехӯрд. меҳмонон ба ҳузур тановулашонро анҷом доданд. Саксанбой аз Қарақулбой худояш миннатдории бисёре намуда дуои сафар хост. худои муҳтарам, агар як рӯз дигар меистоде, сармон ба осмон мерасид, гуфт Қарақулбой. ба ин баҳона гапҳоямонро гуфта мегирифтем. агар 100 рӯз дигар истем, ҳам гапи мову шумо тамом намешавад, хандид Саксанбой. хубаш дуодиҳӣ доравем. Қарақулбой аз ҷой барпарида хесту Хурсанқулро низ ишора кард, ки аз пасаш ояд. меҳмонони азиз, хитоб ба нишастагон кард Қарақулбой. шумо андаке дигар чой нӯшида нишинед. мо ки омадем, иҷозати рафтанатонро медиҳем. баъди андак муддат Қарақулбою Хурсанқул аз алаққули писари дуюмаш дар дастҳо якчанд рӯймоли буғчабанд назди меҳмонон даромаданд. меҳмонон ба хотири Қарақулбой хостанд аз ҷойҳояшон бархезанд, вале ин амали онҳоро қатъиян рад кард. Қарақулбой меҳмонони нимхезшуда ба ҷойҳо нишастанд, вале домод бо ду ҷӯраш ба порост истодан гирифт. Қарақулбой бо кираи чашм ба онҳо як назар андохту чизе нагуфт. ҳамоно буғчаи калонеро, ки дар дасти рост дошт, назди Саксанбой гузошт. буғчаҳои нисбатан хурд тари дар даст чап будаашро пеши ду марде мемонд, ки дар паҳлӯи худояш менишастанд. ҳамин тавр чанд меҳмоне, ки дар он ҷо ҳузур доштанд, наздашон яктоги буғча гузошта шуд. домоду ҷӯрааш ҳанӯз ҳам даст пеши бар рост меистоданд. Қарақул бо алаққули писараш алаққул бо худ 3 ҷома дошт. назди онҳо омад. як ҷомаи зиралачаи хеле зеборо аз дасти писараш гирифта ба кифи домодаш партофт. ду ҷомаи дигар камарзиштар будани ин ҷомаҳо маълум шуда меистод. ба китфони ҷӯраҳои домодаш партофт ва хитобашон кард. ин ҷомаҳоро бипӯшед. худо ҳар рӯзи умратон ба мисли ин ҷомаҳо зебо бошад ва омин кард. дигарон пайравиаш намуданд. ғайр аз ин, дар дасти писарони Қарақулбой 3 буғчаи дигар боқӣ монда буд. Қарақулбой яки онҳоро гирифта андарунаш мӯззаи пӯсти такагӣ намоён буд назди домодаш. дуи дигараш назди ҷӯраҳои домодаш ниҳод ва ба домоду ҷӯраҳояш амр дод, ки бишинанд. онҳо нишастанд. пас он хитобан ба домодаш гуфт: домоди азиз, мӯзаро ҳозир пӯшида ҳам мешавад. писари Саксанбой мӯзаро аз буғча бароварда пӯшид. акнун аз ҷоят яхез ку? боз бифармуд Қарақулбой. писари Саксанбой аз ҷояш бархез. ҳозирон ба ӯ назар афконданд. ҳадияи падар арӯсатон ба қадду бастатон бисёр зебидааст. илоҳо умри некнияту ҷавонмард бошед, гуфтанд. рости гап гуфт яке аз меҳмонон, ки дар паҳлӯи Саксанбой менишаст, ба одами хушфаҳм як ишора бас аст. Қарақулбой худоямон фаҳмиданд, ки ба домоди човандозашон маст чунин мӯза дар кор аст. ҳамин хелашро фармуданд. дуруст фармудед Мукинбой амаки домод мешуд, гуфт Қарақулбой. лекин аксари мӯзадӯзони ин вақта ҳамин хел мӯза медӯзанд.
ҷавонон ҳам ин гуна музаҳои пошноваландро меписанданд. Қарақулбои муҳтарам гапи онҳоро шояд ягон кори басе муҳим дошт. Аз миён зад Саксанбой гуфта будам ку гапи мо тамошавӣ надорад, биёед моро дуо диҳеду равем. хайр бисёр ки дар шитоб бошед, гуфт Қарақулбой, аз қудуме ки шумо ба хонаи мо гузоштед, сари аҳли хонадони моро ба осмонҳо бардоштед. Бори дигар хушомадед. Дигар он ки он ҷавононе ки сабабгори пайвандгари хештабори мо шуданд, доимо умрашон хуш гузарад, ба садсолагӣ бирасанд, монанди мо серфарзанд шаванд. рӯзгорашон доимо обод бошад, хонадонашон макони шодӣ гардад, худашон умри саломату ризқашон фаровон бошад, падару модарашонро доимо ҳурмат кунанд. Ҳамагон баробари бой омин карданд. меҳмонон аз меҳмонхона берун шуда ба Қарақулбой барои меҳмоннавозиаш бори дигар ташаккур хонда, азбаски соҳибхонагон хизматгорон аспҳояшонро тайёр карда буданд, ба аспҳо савор шуда равон гардиданд. ҳамсояро дар меҳмонхонаашон ҷамъ меовард. Сипас Қарақулбой дид ки ҳавли холист ва ӯ Хурсанқул танҳо монданд. Занҳо ду рӯз боз дар боби маросим пешва ва гусели худо бениҳоят хаста шуда буданд. Дар хонаҳо хоби бароҳат доштанд. Хурсанқулро ба меҳмонхона хонда, ки ба ӯ гапе дорад. Падар пеш писар аз қафо ба меҳмонхона даромаданд. Хурсанқул меандешид, ки падар натиҷаи фармонашро мепурсад ва тарс аз иҷро нашудани онро ҳам дошт. хуб писарам, кундаи ҷувоздор чӣ кор кардед? Ба меҳмонхона даромадан замон пурсид Қарақулбой. Хурсанқул аввал узри бисёре хост, пас он ҳаққи гапро гуфт. Қарақулбой, ки нишаста буд, бархест ва аз ҷабини писар, инро Хурсанқул ҳеҷ умед надошт, бусид. Мани пиракӣ аблаҳ мисле ки мегирист, гуфт Қарақулбой, аз ҳамон чилими зорӣ ягон қулт зиёдтагӣ гирифта будам, ки ақламро ноҷо шудааст ва ба ту фармони аблаҳонаро додам. Саҳар хеста чунон пушаймон шудам, ки поёна дорад. Писарам, агар ту он кундаро меовардӣ, ман аввал дар деҳаи худамон, пас он дар ҳама деҳаҳои гирду атроф ҳамчун одами дуст ва пасту разил ном мебаровардам ва шармандаву расво мешудам. ана ман ҳамаи гуфтаҳои шуморо дар мизони ақлам баркашидам. Ота гуфт Хурсанқул, ба хулосае омадам, ки оқибаташ нохуб мебарояд ва ҳамин корро кардам. бисёр кори боақлона кардӣ, писарам, хурсанд шуд Қарақулбой. Падари меҳрубон акнун ба худ андак ҷасорат пайдо кард. Хурсанқул, мо 13-14 сола будем, ки ба худ зеҳни андак гиро ҳам доштем. бобоҳои Қайизбой ва Ҳасанбой, ки дар тасаввуроти мо басе пир буданд, мегуфтанд, ки шумо ба мардумони деҳаи кӯли суфиён, шингиҳо, даҳана ва разиён худро баробар масозед, онҳоро ҳурмату иззат кунед, чунки он мардум басе худоҷӯю худотарсанд. дар баробар ин деҳқони асиланд. дар чородорӣ ҳам аз мо шумо камӣ надоранд. мардуми хизрсифат ва бисёр меҳмоннавозанд. аз дасташон оят танҳо некӣ мекунанд, бадиро ҳатто ба душманашон равона медоранд. рост аз писарам гунаҳкорона изҳор дошт Қарақулбой. Ман дигар зинҳор аз ҳамон дуди шайтонӣ култе нахоҳам гирифт. Падари меҳрубон боз ба падараш хитоб намуд. Хурсанқул, худатон медонед, ки дар хонаи мо бисёр одамони мӯътабар, амсоли эшони Саидалами Раҳматию Ҳоҷи Кабир меҳмон мешуданд ва доимо мегуфтанд, ки ҳар касе банг, шароб ё дигар маводи мастиоваранда истеъмол кунад, ӯ шарик ё бандаи шайтон аст. шайтон метавонад ӯро барои хиёнат ва бидъате ҳидоят созад. дар ин гуфтугӯҳо гӯё Хурсанқул падар буду Қарақулбой писар. Акнун бас аз писарам, аз нодониву пушаймонӣ ба танг омад. Қарақулбой, ман дигар бемаслиҳату машвараи ту ягон кореро ба ҷо намеорам. Не ота, шумо падаред, мо фарзанд. Падарашро тасаллу доданӣ шуд. Хурсанқул, мо аз фармони шумо ҳеҷ гоҳ берун баромада наметавонем, лекин шумо азбаски арбоби деҳа ҳам ҳастед, хоҳишатон мекунем фармонҳоеро рӯй кор оред, ки ҳам ба худатон, ҳам ба аҳли деҳатон фоида оранд, на зарар.